тоҷикистон дигар нерӯҳои мусаллаҳашро бо истифода аз ҳудуди ӯзбекистон метавонад ба маконҳои дилхоҳ интиқол диҳад. маҷлиси намояндагони тоҷикистон созишномаеро рӯзи 3 май ба ин мазмун тасвиб кард. созишнома тартиби транзити борҳои ҳарбӣ ва контингентҳои ҳарбии ҷумҳурии тоҷикистонро тавассути ҳудуди ҷумҳурии ӯзбекистон тариқи нақлиёт, роҳи оҳан ва бо истифодаи фазои ҳавои ин кишвар ба танзим мезанонад. ин созишномаро президент Эмомалӣ Раҳмон ва Шавкат Мирзиёев аввали моҳи март дар душанбе имзо кардаанд. пештар ҳамин иҷозат набуд барои рафтан. акнун мувофиқи созишномае ки мана имрӯз ратификатсия шуд, мувофиқи ҳамин мо имконият дорем ки бе ҳамин мувофиқи созишнома ҳаллу фасли ҳам на ин ки вай сарбозону дигар контингентҳои ҳарбӣ, яъне қисмҳои низомӣ, қисми ҳарбие ки ворид мешаванд ва мешаванд, бо мувофиқи ҳамин созишнома ҳаллу фасл мешавад. мақомот мегӯянд давоми 9 соли ахир ҷониби ӯзбекистон иҷозат намедод аз қаламраваш нерӯҳои ҳарбии тоҷикистон гузаранд. тоҷикистон водор мешуд ҳатто барои интиқоли сарбозон дар мавсими даъват ва ғайри он аз шимол ба ҷануб ва баръакс бо мақомоти ӯзбекистон музокира кунад, ки дар ҳолатҳои изтирорӣ душвориҳои худро дошт. акнун транзити нерӯҳои низомии тоҷикистон аз хоки ӯзбекистон бар тибқи иҷозатномаи махсус сурат мегирад. тоҷикистон ӯҳдадор аст дар дархосташ барои транзит маълумоти пурра дар бораи навъи аслиҳа ва одамоне ки онро мебаранд зикр кунад. пули транзитро бар тибқи тарофаи байналмилалӣ пардохт мекунад. ҷониби ӯзбекистон бо эҳсоси хатар ба амнияташ ва ҷавобгӯ набудани бор ба талаботи санитарӣ метавонад монеи убури он гардад. созишномаи зикр гардида ба раванди иҷроиши саривақтии барномаи аз навсозии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон мусоидат намуда барои интиқоли ҳайати шахсии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон дар вақти маъракаи давлат ва дигар ҳолатҳо тавассути ҳудуди ҷумҳурии ӯзбекистон шароит фароҳам меёбад. барои интиқоли қушунҳои низомӣ ва техникаҳои ҳарбӣ ба ҷануби кишвар ҳам тоҷикистон ба роҳи заминии ӯзбекистон сахт эҳтиёҷ дорад. тоҷикистон бо сабаби набудани чунин тафовуқи низомӣ борҳо ба мушкил рӯбарӯ шудааст. ин созишнома то 5 сол муҳлат дорад. дар сурати розӣ шудани ду ҷониб барои солҳои баъдӣ низ тамдид мешавад. шодмон Ятим, Искандари Фирӯз, Озодӣ, Душанбе.